ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Бародарои азиз, як гурди хуш омадед. имрӯзан авардам мисли ҳар вақта 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар ки пешкаши мо мегардонем. мошинои беҳтарин нархҳои дастрасай. фақат бародар навро то охир тамошо кун, лайкзоро фаромӯш накун. ва бародарое ки меҳмонан ҳатман обуна шавем ва дӯстоне ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд ва намедонанд ки дар ки ҷо реклама кунанд, марҳамат бародарои азиз, канали Мошин Савдо ҳама намуди рекламаро қабул мекунад, плюс бесумай ва метавонед равон кунед ва дар навори оянда мо пешкаши шахсонӣ харидор мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон. Зинда бошем бародаро. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навори имрӯзаро бародаро сар мекунем. рафтем. навори имзара бародаро сар мекунем мо аз Opel Vectra A ки соли барори 1694 солай. Объем мотор боша 1.6 литрай. сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. ҳолати мошина бародаро соҳибифтаи миёнай, документҳои мошин тамом шудагай. мошин фурӯхта мешавад. айни ҳол дар ноҳияи Калхозобод қарор дорад. 24 000 сомон нарх гузориш карда. харидор аниқ бошафтаи марҳамат занг занем, биёин ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. алиш ҳам мешавад ба ягон Opel-ои Caravan i93 боло бошад. хеле вариантҳо бошафтаи пешниҳод кунем, мебинем, гапзанон мекунем. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. Volkswagen Passat соли барори 1998 солай бародаро. объем мотор бошад 2 литрай. сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш автоматай. мошина бародаро соҳибифтаи газу бензинаш кор мекунад. гази евро 4 задага. мошин камтар кор дорад. кузуфаш тоза ҳуҷҷат дорад. балонош ду ташнав, ду тедияш миёнай. фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе 19 000 сомон бародарои азиз нарх гузориш кардаи соҳибиш мошина. харидор аниқ бошафтаи марҳамат занг занед, биёин ай пеш муомила кунем. мақсад муомила мешавад, бо арзон мекунем шав. ва алиш ҳам мешавад ба мошини гуфта ба дар ягон тамошин дар Москва боша. алиш ҳам мекунем. ам хеле вариантҳо боша пешниҳод кунед, гапзанон мекунем. марҳамат барои маълумоти иловагӣ дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳаст, метавонед ба тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. Daewoo Leganza бародаро соли барори 1998 солай. объем мотор боша 1.8 литрай. сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳиби гуфтаи ҳуҷҷатош пӯчтай, моторош навай, нав кардагем, фарсункҳои нексидагай, акклиматори нав дора, балонош нав, хадавоиш созай. фурӯхта мешавад. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе бародаро 19 000 сомон нарх гузориш кардай. ва ин бародар мегӯяд ки ягон мошине боша дар шаҳри Москва, мақсад алиша мекунем. вариантҳоам хеле боша гуфта пешниҳод кунем, гапзанон мекунем. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо WhatsApp-и мо ҳастай, муроҷиат кунед. ВАЗ 2109 бародаро соли барори 1995 солай. объем мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. мошина бародаро соҳиби гуфтаи документош пӯчтагай, 4 балони 80% дора. мошин бензин қади гаштагай, умуман газдагӣ нестай. фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар ноҳияи Нуробод 5500 сомон бародарои азиз соҳибиш мошина нарх гузорӣ кардаг. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед, бо муомила дора савдо мешавад. марҳамат барои маълумоти пурра ва аниқтар шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi соли барори 1996 сол. объем мотор боша 1.6 литрай. сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механикай. мошина бародарои азиз соҳиби гуфтаи ҳолаташ миёнай. фурӯхта мешавад фавран. маълумоти иловагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Ҳисорай 15 000 сомон нарх гузориш кардай. харидор аниқ бош гуфтаи марҳамат занг занед, биёин ай пеш бинен, муомила мекунем, арзон мешавад. дар ҳамин рақамҳо бародари азиз WhatsApp имо ҳастай, метавонед барои маълумоти пурра ва аниқтара дарёфт кардан ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-классаи бародаро соли барори 1997 солай. объем мотор боша 1.8 литр. сӯзишворӣ боша газу бензин, коробка механикай. мошин гуфтаи гази евро 4 задагай, 1 сола ҳуҷҷат дора, 4 балони нав дора, 5 диска яхела дора мошин.
ماشین حالتش خوبه، کمبودی نیست، فقط میشینی هیچ میگینی فروخته میشه. معلومات ایلاوگی نیست. ماشین این حال در نوحه عبدالرحمانی جامی برادر قرار داره. 48000 سومون نرخ گذاریش کده صاحبش. خریدار این باشکفته مرحمت زنگ زنین، بیاین پیش معامله میکنیم، سودا میشوه. برای معلوماتی بیشتر مرحمت شخصانی خریدار رقم صاحب ماشین در روی اکران شما واتساپ ما هسته، مراجعت کنین. BMW 3 серия соли барориш 94 сол, авиомотор боша 1.8 литр, сӯзишворӣ боша гази бензин, коробка механика. Документҳои мошин бародаро соҳибиш 10 моҳи дига ҳастай, танировкашам 10 моҳи дига. 4 баллони нав дора, мотор, коробка, аккумулятор 100%, чехолои кожни задага, магнитофон, сабвуфер, электропакет ҳамаш қоидави ҳастай, фақат мешини ҳайш мекунӣ. камбуди нест, фурухта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе 25000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ карда. Харидор ин бошафтай марҳамат занг занед, нархи охирша дига арзон намешава. Барои маълумоти бештар шахсони харидор марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F-ай соли барориш 97 сол, кузов универсал, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. Документош то 13.07.2023 ҳастай, бародаро соҳибаш мега, нав краскаш кардага, моторшам нав ремон кардага, фурухта мешава. Айни ҳол мошин дар ноҳияи Ёвонай 35000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ карда. Харидор аниқ бошафтай марҳамат занг занед, биёин пеш муомила мекунем, бо арзон мешава. برای معلوماتی پورا و انیق‌تر به دست آوردن شخصانی خریدار میتونید به رقم‌های در روی اکران مراجعت کنید و معلومات ایلاوگیرای خود صاحب ماشین دریافت کنید. Hyundai Starex соли барориши 2000 солаи бародаро, кузов минивен, объем мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ бошад дизел, коробка механика. Starex бародаро, Starex 14 одамай, ҳолаташ 100%, баллонош навай, аккумулятори нав дора, ҳамаш қоидави, фақат мешини хафои зиндагит меши, фурухта мешава. маълумоти иловагӣ нест. 45000 сом бародари азиз нархгузориш карда. харидор аниқ бошафтай марҳамат занг занед, биёин пеш муомила мекунем, арзон мешава. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra 3 соли барориш 2003 сол, объем мотор бошад 2 литр, сӯзишворӣ бошад гази бензин, коробка механика. мошина бародаро соҳибиш кардааи гази бензинаш ҳардуш кор мекунад, гази евро 4 задага, ҳолати мошин 100%, хадавой шинавай, 4 баллони нав дора, расход надора, мошин фурухта мешава. айни ҳол мошин дар ноҳияи Рудакия 47000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ карда. харидор аниқ бошафтай бо муомила мекунем, арзон мешава. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан шахсони харидор метавонем ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Nexia бародаро соли барориш 96 сол, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша гази бензин, коробка механика. мошина состояниш на ходуя, краскаш нормалия, гуфтай соҳибаш гази бензин ҳардуш кор мекунад, 4 дар электропакетай, камбуди нест, холоса мошина ҷош завадид мешава, мешини кулоб душанбе гуфтай тута мекунӣ соҳибаш. фурухта мешава. мошина айни ҳол дар ховалин қарор дора. 15000 сом бародари азиз нархгузориш карда. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем, биёин пеш муомила мекунем, арзон мешава. варианти алишрам ҳастай багом 014 ё 010 вариантҳо боша гуфтай пешниҳод кунем, мебинем, гапзанон мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F-ай бародаро соли барориш 94 сол, кузов универсал, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. мошина бародари азиз соҳиби гуфтай нав мотор кардагием, моторш простоя, ҳолаташ хубаи мошина, камбуди нест, фурухта мешава. маълумоти иловагӣ нест. мошина айни ҳол дар ноҳияи Хуросон қарор дора. 20000 сомон бародари азиз соҳибаш мошина нарх карда. харидор аниқ боша гуфтай муомила мекунем, бо арзон мешава. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан шахсони харидор метавонем ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, чун ҳар вақта дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мераса,
раҳмат ки навора то охира тамошо карден. Зинда бошен бародару дастгири моро фаромӯш накунен. фикротонро ҳатман нависен. то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошен худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.